салому алайкум мардум, чӣ хеш мо? Нағз хуб, саломатӣ ва ҳама тинч. Имрӯз ҷакшанбе 26 ноябр. Курси имрӯзаро бар шумо пешниҳод мекунад Абумудассир. $100 баробар ба 1090 сомонӣ ва ҳамчунин 100 евро баробар ба 1193 сомонӣ. Апаҷоно, акаҷоно, бахил намешавем, лайк мемонем, тугмачаи подписатсияро зер мекунем, чиликомо не дар мекунад, не мешкана. Просто так як лайк, як подписатсия дар номтон ҷоно. Курси имрӯза 1000 рубл баробар ба 122 сомону 50 дирам. Дастгириро фаромӯш накунед. Ма то ҳадди имкон кӯшиш мекунам ки хабари хуш дар бораи 1000 рубл 150 сомонӣ шава гуфта. мардоне ки аз заиф будани мардонагии худ азият мекашанд ва мехоҳанд ки зудтар аз ин беморӣ халос шаванд, пас мушкилии ҳамаи мардҳо ҳал шуд. Экуминия паста барои бемории простатит, барои хуногирифтагӣ ва мардонагиро боқувват кардан. Самиуван барои бузбалашавӣ ва фарбеҳшавӣ аз 10 то 15 вес. Фатзор касоне ки мехоҳанд худашонро хароб кардан аз 10 то 15 рӯз. Маз барои соати ҳамхобагиро дароз кардан аз 20 то 45 дақиқа. ҷавонҳое ки мехоҳанд риш бароранд ва шахсоне ки бӯи сарашон мерезад, миноксидил натиҷаашро дар тӯли 3 моҳ мебарорад. ширкати доруҳои гиёҳӣ ҳамроҳи шумост. ба тамоми шаҳри Русия доставка дорем ва касоне ки мехоҳанд ай метро дастрас кунанд, пас то метро доставкаи мо бепул аст.